салом бинандагони гиромӣ, пешниҳоди шумост барномаи иттилооти хабар аз телевизиони Бахористон. имрӯз дар барнома синамобазми байналмилалии дидор дар пойтахти мамлакат, машғулиятҳои намунавӣ дар муассисаҳои томактабӣ, ҷонок намудани фанни технологияи меҳнат дар таълимгоҳҳо. шарҳи хабарҳо. синамобазми байналмилалии дидор ба ҷашни 90-солагии кинои тоҷик рост омад. маросими ифтитоҳи ин тадбири фарҳангӣ дар кинотеатри Зебунисо баргузор карда шуд. гузориш дар ин раванд. баргузории синамобазми байналмилалии филмҳои мустанади дидор имсол ба таҷлили 90-солагии кинои тоҷик рост омад. дар маросими кушодашавӣ он ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа Абдуҷаббор Раҳмонзода, аъзои ҳакамони байналмилалии ҷашнвора, собиқадарони синамо, коргардонҳо, ҳунарпешагон иштирок варзиданд. қайд гардид ки баргузории чунин як ҷашни фарҳангӣ фазои мусоиде барои амалисозии лоиҳаҳои ҳунарии миёни иштирокчиёни синамобаз фароҳам оварда, муносибатҳои фарҳангиро рушд медиҳад. дар ин кинобаз филмҳои беҳтарини санади мустанади ҷаҳон гирд оварда шуданд. онҳо на танҳо дар бораи калонсолон, дар бораи зиндагии рӯза, дар бораи масъалаҳои мубрами имрӯз, балки дар бораи бачагон, падару модару волидайни бачагон, дар бораи мактаб ва ҳар чизе ки ба ҳаёти бачагон вобаста аст, ҳамчун дар ин кинофестивал гирд омадааст. ва ин кинофестивал ҳар як филме, ҳатто филмҳои дигарам ба ҳаёти бачаҳо дахл дорад. чаро вобаста ба он ки мо зиндагӣ месозем, ояндаи бачаҳо ба ин вобаста аст. дар ҷашнвораи мазкур ҳамчунин дар мавриди таърих ва рушди кинои тоҷик низ сухан рафт. таври қайдгардии сол ба сол пешравии соҳа бо пуштибонӣ аз давлату ҳукумат рушд ёфта, дар соҳаи мазкур дастгоҳҳои муосири наворгирӣ харидорӣ гардид, ки ин душвории кори филмбардоронро рафт намуда, барои наворгирии филмҳои гуногуни талабот ба замони муосир шароити хуби корӣ фароҳам гашт ва дар арсаи байналмилалӣ низ филмҳои гуногуни ватанӣ муаррифӣ шуда, ба ин васила ҷаҳониён ба анъанаву суннатҳои миллии мо шинос гардиданд. синамо тарбиятгари ҷомеа аст. мо метавонем ки ба як филм тамоми ҷомеаро тарбият кунем, ки мардуме ки барои бад рафтаниянд мо барои дуруст даъват кунем. дар ин роз ҳамчунин ба як зумра кормандон ва собиқадарони соҳаи кино барои саҳм гузоштанашон дар рушди кинои тоҷик мукофот тақдим карда шуд. бояд ёдовар шуд ки синамобазми байналмилалии филмҳои мустанади дидор то санаи 20 октябри соли равон идома хоҳад ёфт. дар толори театри вилоятии мусиқии масакавӣ шаҳри бохтар 90-солагии рӯзи кинои тоҷик дар сатҳи баланд таҷлил карда шуд. ба истиқболи рӯзи кинои тоҷик меҳмонон аз 8 кишвари дунё ташриф оварда буданд. меҳмононро дар саҳни театр бо нону намак ва садои карнаю сурнай пешвоз гирифтанд. бояд гуфт ки соҳаи кино ҳамчун соҳаи бисёр муассир ва фарогири фарҳанги мост иброз медорад пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон. ҳамасола 16 октябр дар кишвар ҳамчун рӯзи кинои тоҷик таҷлил карда мешавад. дар чорабини мазкур аҳли нишаст аз пешрафти нумӯи кинои тоҷик дар солҳои қаблӣ ва даврони истиқлолат сухан карда зикр карданд ки баъди дастгирӣ ёфтани барномаи нави рушди кино барои солҳои 2018-2020 аз тарафи сарвари мамлакат барои пешрафти соҳаи шароити арзанда фароҳам оварда шудааст. солҳои 2017 барои идоракунӣ ва амалӣ намудани сиёсати давлатӣ дар соҳаи кино бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон заминаи корхонаи воҳиди давлатии Тоҷикино ва студияи Тоҷикфилм муассисаи давлатии Тоҷикфилм таъсис ёфт. соли 1990 филми коргардон машҳури тоҷик Бахтиёр Худоназаров бо номи Братан сазовори 9 ҷоизаи асосии синамобазмҳои байналмилалии дунё гардидааст, ки ин дастоварди бузург дар соҳаи кинои тоҷик ба ҳисоб меравад. дар рафти чорабини меҳмонон филми аввалини синамогарони тоҷик омадани аввалин қатора ба душанберо тамошо карда ба худ ҷаҳони маънӣ бардоштанд.
дар муассисаҳои томактабӣ бештар диққати тарбиятгирандагонро машғулиятҳои намунавӣ ҷалб менамояд. Бояд мураббияҳо аз усулҳои фаъоли таълим истифода намуда ба кӯдакон донишҳои аввалинро омӯзонанд. Идомаи матлаб дар сужаи таҳия гардида. дар муассисаи томактабӣ рақами якуми ноҳияи шоҳмансур ба машғулияти кӯдакон диққати махсус дода шуда, дар ин самт мураббияҳо корро дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда истоданд. зимни боздид аз гурӯҳи миёнаи томактабии кӯдакистони мазкур маълум гардид ки мураббия раванди машғулиятро бо аёниятҳои таълимӣ гузаронида бештар фаъолияти кӯдаконро нишон дод. дар гурӯҳи мазкур машғулияти намунавӣ роҳандозӣ гардид ки дар он роҳбарияти кӯдакистон ва дигар мураббияҳо иштирок намуданд. ба иттилои масъулин мақсади асосии ин машғулият нишон додани фаъолмандии кӯдакон ба ҳисоб меравад. ин машғулият аз рӯи барномаи таълимӣ қадам ба қадам сурат гирифта, дар он тарбиятгирандагон ба 4 гурӯҳ расмкашӣ, гулмонӣ, математикӣ ва сохтмонӣ ҷудо гардида раванди машғулиятро гуногун ба роҳ монданд. тибқи иттилоъ бо чунин тарз ба роҳ мондани машғулият ҷолибу хотирмон буда шавқу рағбати кӯдакон нисбат ба омӯзиш зиёд мегардад. дар кӯдакистони мо машғулиятҳо аз рӯи ду барнома ба роҳ монда шудааст ки ин ҳам бошад аз рӯи барномаи таълиму тарбиявии рангинкамон ва аз дуюмаш аз рӯи барномаи таълиму тарбиявии томактабӣ қадам ба қадам мебошад. мо кӯшиш менамоем ки дар оянда сифати таълиму тарбияро баландтар намуда кӯдаконро дар рӯияи хештаншиносӣ ва тандурустӣ тарбия намоем. хотиррасон менамоем ки дар раванди ин машғулият ба инкишофи нутқи кӯдакон низ диққати махсус равона мегардад. яъне дар баробари нишон додани машғулиятҳои расмкашӣ, гулмонӣ, инчунин мураббия ба кӯдакон дар васфи ватану модар Тоҷикистон, истиқлолият ва ваҳдати миллӣ шеърҳо меомӯзонад. зеро барои буро гардидани нутқи кӯдакон аз ёд кардани порчаҳои шеърӣ муҳим мебошад. ватан дил, ватан ҷон, ватан покии имон, ватан тантана дорад, ватан анъана дорад. Душанбе пайтахти чун биштам, барои барги гулноман навиштам. Касби маркази бахту саодат, макоми илму фарҳангу муҳаббат. Ey vatanım, tu dünyayım, kulahayat sar balayım. Garbahiz zannedim amcamtana, namak azar şuadar vatanım. айни замон дар кӯдакистони рақами якуми ноҳияи шоҳмансур 350 кӯдак дар 13 гурӯҳ ба тарбия фаро гирифта шудааст. ташкилу баргузор намудани машғулиятҳои намунавӣ низ дар миёни тарбиятгирандагон барои бедор гардидани шавқу рағбати кӯдакон саривақтӣ ба ҳисоб меравад. вақти он расидааст ки дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ба таълими фанни технологияи меҳнат аҳамияти аввалин дараҷа дода шавад. акнун масъулинро зарур аст ки барои гузаронидани ин дарс симхонаҳои махсус дошта бошанд ва хонандагон аз воситаҳои аёнӣ васеъ истифода кунанд. ҳамкорони мо ин мавзӯъро пайгирӣ намуданд. бо эълон гардидани солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар муассисаҳои таълимии кишвар ба ҳунаромӯзии хонандагон роҳбарони таълимгоҳҳо таваҷҷӯҳи хос зоҳир намуданд. ин ҳам бошад ташкили симхонаҳои касбомӯзӣ ва аз он намудани хонандагон ба маҳфилҳои гуногун далели ин гуфтаҳоянд. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 41-уми ноҳияи шоҳмансури пойтахт низ барои соҳибкасб гардонидани толибилмон симхонаи касбу ҳунар бо шароити хуби ҳунаромӯзӣ муҷаҳҳаз гардидааст. дар он хонандагон аз синфи 5 то 10 тибқи ҷадвали дарсии касбҳои гуногун аз худ менамоянд. инчунин фориғ аз дарс низ хонандагон мувофиқи завқи хеш ба маҳфилҳои ҳунарӣ аъзо гардида малакаи касбии хешро такмил мебахшанд. яке аз ҳунарҳои қадимӣ ин санъати чакандӯзӣ мебошад ки қариб ки аз байн рафта буд. мо ин санъати чакандӯзиро эҳё намуда маҳфил кушодем ва духтаронро ба ин аъзо намудем. ҳоло духтарҳо бошанд ба ин кор машғул ҳастанд. бисёр куртаҳо медӯзанд, тоқиҳо медӯзанд, бисёр маснудҳое медӯзанд ки дар ҷашнвораҳо мепӯшанд, истифода мебаранд. худи хонандагон низ завқманди маҳфилҳо буда мехоҳанд аз омӯзгорони хеш ҳунарҳои гуногунро аз худ намуда дар оянда барои пешбурди рӯзгори хеш истифода баранд. дӯзандагӣ ин касбест ки бояд ҳар як духтар яъне ҳар як зан онро бидонад, чунки дар оянда ба ӯ бисёртар лозим мешавад ва ман дар дӯзандагӣ бисёртар аз хурдӣ
شوق و رغبتم زیادتر بود. در این بارگاه به خوانندگان کسب‌های گوناگون از قبیل بافندگی، دوزندگی، سوزندوزی، زردوزی، پخت‌وپز خوراک‌های گوناگون ملی، دوختن در ماشینه‌های دردوزی آموزانیده می‌شود. هر یک کار ایجادی طالب علمان از نظر متخصصان تحلیل گردیده برای رفع کمبودی‌ها مصلحت‌های مفید داده می‌شود. باید گفت که مسئول ایجاد خوانندگان پیوسته در برگزاری چاره‌بینی‌های داخلی مکتبی، ناحیوی و شهری به نمایش گذاشته می‌شود. تشکیلات جمعیتی ممتاز بهر در عمل تدبیر نمودن تحصیلات فراگیر در ناحیه رودکی جمع آمد دایر نمود. این تدبیر با برگزاری اکسیه صورت گرفت. با مقصد فراگیری جامعه در سمت تحصیلات فراگیر در میدان مرکزی ناحیه رودکی تحت عنوان نگاه برابر اکسیه دایر کرده شد. در چاره‌بینی مذکور زیاد از 500 نفر خوانندگان مؤسسه‌های تعلیمی، مکتب بچگانی دارای امکانیت محدود و دیگر شخصان مسئول شرکت ورزیدند. باید قید نمود که این اقدام را تشکیلات جمعیتی ممتاز راه اندازی نمود. اکسیه مذکور با دستگیری وزارت معارف و علم جمهوری تاجیکستان و خزینه کودکان سازمان ملل متحد یونیسف در تمام ناحیه‌ها و منطقه‌های جمهوری تاجیکستان گذرانده می‌شود و ما خوشبخت هستیم که در ناحیه رودکی با تشبث تشکیلات جمعیتی ممتاز و ریاست معارف ناحیه رودکی توانستیم یک چاره‌بینی در سطح بلند را برگزار نماییم. طور اطلاع داده شد پیوسته در ناحیه مذکور بهر فراگیری خوانندگان دارای معلولیت به تحصیلات فراگیر تدبیرهای گوناگون اندیشیده می شود تا جامعه به این گونه شخصان اهمیتی برابر داشته باشند. از جمله با ابتکار تشکیلات جمعیتی ممتاز میان نمایندگان ساختارهای دولتی در سمت سفربرکنی بهر تحصیلات فراگیر مشورت آموزشی گذرانیده شد. این کودکان می توانند در هر یک مؤسسه ها آزاد و مثل دیگر کودکان تحصیل خود را دوام دهند. یعنی ما خیلی باز خرسندی ما در آن است که در مؤسسه های ما صنفخانه های مخصوص کشاده شد که در این صنفخانه ها می توانیم با کودکان اینکلوزیوی کار بریم آموزگاران. همزمان در چاره‌بینی مذکور مکتب بچگانی که به تحصیلات فراگیر جلب شدند در وصف تاجیکستان و استقلالیت دولتی و وحدت کامل وطن پرچه‌های شعری قرائت نمودند. بعضی از آنها با خوشنودی رقص و سرودخوانی نمودند که به تدبیر تراوت دیگر ضم نمود. یادآور می‌شویم که تحصیلات فراگیر برنامه مکمل است که امروز در تمام کشور کودکان و نورسان دارای امکانیت محدود از آن استفاده می‌نمایند. سنه 15 اکتبر در ورزشگاه مرکزی شهر دوشنبه بین دسته‌های منتخب فوتبال تاجیکستان و ژاپن بازی مرحله انتخابی جام جهان 2022 برگزار گردید. گزارش همکاران ما در این خصوص. بازی دور چهارم در گروه F بین منتخب‌های تاجیکستان و ژاپن در دایره سبقت انتخابی قهرمانی جهان 2022 در ورزشگاه مرکزی دوشنبه با حضور 19000 تماشابین برگزار شد. سرمربی تیم ملی تاجیکستان عثمان توشف بر مقابل دسته منتخب ژاپن 4 لگیونر و باقی مانده بازیگرانی را که در باشگاه‌های جمهوری فعالیت می‌کنند وارد میدان کرد، اما به هیئت منتخب ژاپن بجز کینتو خاسیموتو از تیم توکیو دیگران از مسابقات کشورهای انگلیا، اسپانیا، آلمان، فرانسه، پرتغالیا، بلژیم، استرالیا و ترکیه جلب شدند. بازی را داوران از عراق با راهبری محمد زید تامر حکمی نمودند. در جریان نیمه اول دیدار بازیگران هر دو دسته از فرصت خوب گلزنی استفاده کرده نتوانستند. به خصوص مهمانان چندین وضعیت موفق را از دست دادند. در بعضی موردها مهارت بلند دروازه‌بان منتخب کشور رستم یتیموف به فوتبالبازان ژاپنی امکان نداد که موفق شوند. در دقیقه 23 نیم حمایتگر احسان پنجشنبه با دروازه‌بان منتخب ژاپن سیویتی گوندا 1-1 برآمده از مسافه نزدیک نتوانست توپ را وارد دروازه نماید. این اولین و آخرین لحظه های مناسب و موافق بازیگران تاجیک در قسم یکم به حساب رفت. علاوه بر این دسته میزبان در نیمه اول در مقابل تیمی پرقوت حریف خوب ایستادگی کرد. سرعت قسم دوم کلان تغییر یافت. انیقترش با حمله های پی همی مهمانان آغاز یافت. بعد یک کامبیناسیا بازیگر ژاپنی با دروازه‌بان ما رستم یتیموف روبرو شد. این فرصت برطرف گردید. ضربه دوم خفناک ژاپنی را محافظتگر تیم منتخب از میدان بیرون کرد. سرمربی عثمان توشف در قسم دوم بیشتر به خط دفاع توجه کرد و از امکانات‌های موجوده عکس العمل را کار گرفت. زیرا مساوی هم به فوتبالبازان
тоҷик натиҷаи дилхоҳ медод, лек ҳуҷуми навбатӣ дар дақиқаи 53 рухдодаи ҷопониҳо ба гол табдил ёфт. Тобро Минамино Такуми, ки дар бошгоҳи Ред Булл Залцбурги Австрия ҳунарнамоӣ мекунад, вориди дарвозаи Рустам Ятимов намуд. пас аз боз шудани ҳисоби дидор, ҳамлаҳои мунтахаби Тоҷикистон мушоҳида шуд, вале бенатиҷа ҷамъбаст гардид. баъди сипарӣ шудани 3 дақиқа бозингари таҳти шумораи 9 Минамино Такуми голи дуюми ҷопониҳоро зад. дар идома соҳибони майдон роҳи рахна кардани хатти дифои меҳмононро ҷӯё шуданд, вале зарба ноаниқ буд. новобаста ба ин бозингарони тоҷик то анҷомёбӣ якчанд лаҳзаҳои муносибро ба вуҷуд оварданд. баъди як комбинатсияи зебо дастаи мизбон ҷониби дарвозабони дастаи рақиб зарбаи мустақим зад, аммо дарвозабон Сюити Гонда маҳорати хуб нишон дод. муддате нагузашта тими ҷопон ба ҳамлаи навбатии хеш гузашт, вале аз тарафи бозингарони тоҷик қоида вайронкунӣ ба қайд гирифта шуд. зарбаи ҷаримавиро дарвозабони мо бо осонӣ дошт. ҳарчанд дақиқаҳои қисми дуввум ба анҷомёбӣ наздик мешуд, лек идораи тобронӣ ҳамоно дар ихтиёри дастаи меҳмон боқӣ монд. ҳамин тариқ дар дақиқаи 82 Асано Такума голи сеюми тими ҷопонро зад. ногуфта намудад, ки ин севумин бозии дастаҳои Тоҷикистон ва ҷопон ба шумор рафт. дар ҳар ду бозии пешин дар марҳилаи севуми интихобии қаҳрамонии ҷаҳон 2014 футболбозони тоҷик бо ҳисоби бузург шикаст хӯрда буданд ва ин бозӣ дар муқоиса ба вохӯриҳои пешин фарқкунанда буд. чуноне ки сармураббӣ Усмон Тошев баён дошт, новобаста ба бохт ман аз бозии шогирдонам қаноатманд ҳастам. дастаи ҷопон дар ду бозии пештара бар муқобили Муғулистон ва Мянмар бартарӣ зиёд дошт, аммо дар мубориза бо мунтахаби Тоҷикистон идораи бозӣ 47.53% буд, ки ин аз ҷуръатнокӣ ва нотарсии шогирдонам дарак медиҳад. ба гуфтаи сармураббии мунтахаби ҷопон Ҳаҷиме Мориясу дар нишасти хабарӣ, бозингарони тоҷик хуб бозӣ карданд, лек ба даста таҷриба нарасид ва аз ҳисоби ҷисмонӣ ҳам заиф буданд. ба душанбе танҳо бо як мақсад пирӯз шудан омадаем, ки хушбахтона ин амалӣ шуд. акнун дастаи Тоҷикистон бо тими Қирғизистон барои касб кардани мақоми дуввуми гурӯҳи F муборизаро идома медиҳад. зимнан дар бозии дигари марҳилаи интихобии қаҳрамонии ҷаҳон 2022 дар гурӯҳи мазкур мунтахаби Қирғизистон дар меҳмонии дастаи Муғулистонро бо ҳисоби 2-1 шикаст дод. ба ин тартиб мунтахаби ҷопон, ки бо 9 имтиёз дар ҷадвали гурӯҳи F мақоми аввалро касб намудааст, довталаби асосӣ барои дарёфти рохат ба марҳилаи севуми мусобиқот мебошад. дастаҳои Қирғизистон ва Тоҷикистон 6 имтиёзӣ гирифтаанд. бо назардошти таносуби беҳтари тӯбҳо мунтахаби Қирғизистон дар ҷои дуюм ва мунтахаби Тоҷикистон дар ҷои сеюм қарор доранд. даста якачини Муғулистон бо 3 имтиёз дар ҷои чаҳорум аст. мунтахаби Мянмар бидуни имтиёз дар зинаи охирин панҷум ҷойгир шудааст. бозиҳои даври панҷуми мусобиқот дар гурӯҳи F рӯзи панҷшанбеи 14 ноябр баргузор мешаванд. мунтахаби Тоҷикистон дар меҳмонӣ муқобили дастаи Мянмар рақобат мекунад. дар бозии дигар мунтахаби Қирғизистон дар майдони худ бо дастаи ҷопон рӯбарӯ мешавад. баъд аз 5 рӯз мунтахаби Тоҷикистон бозии минбаъдашро боз дар сафар мегузаронад. ин бозӣ ҳалкунанда бо тими якачини Қирғизистон санаи 19 ноябр дар шаҳри Бишкек баргузор мегардад. дар марҳилаи дуввуми интихобии қаҳрамонии ҷаҳон 2022 ҳамагӣ 40 даста ширкат дорад. 8 ғолиби гурӯҳ ва 4 дастаи нишондодҳояш хубтари ҷойҳои дуввум ба марҳилаи севуми интихобии қаҳрамонии ҷаҳон роҳ пайдо мекунанд. инчунин соҳиби рохатҳо ба ҷоми Осиё 2023 мешаванд. бинандагони азиз, ин буд хабарҳои рӯз ки манзуратон гардонидем. шумо метавонед дигар барномаҳои ҷолибу диданиро аз сомонаи телевизиони Бахористон www.tvb.tj дастрас намоед.